Салом алейкум, духтарако, хушрӯ ҳама каса созем. Хубем, бозори Корвон даем, 11 дарвоза, подвал да. Духтарако, футболкачои нигоҳ кунед, 35-40 сомон да ҳама ҷо, дар инҷа бошад 10 сомон. 10 11 та мехарем, 12, 13-умаш туҳфаи, духтаро, бе доставкаи. Духтарако, ира бинем, аллакай сезони ҳам хеле футболкачиҳо шудай. Ине ё расцветка надоранд, духтаро, аи дигар рангшам ҳастай. Ҳозир рангоша нишон метиҳем. Ира нишон додем. Ха, ай кӯдаки, бовар кунед, 5-6 моҳа сар мешавад то кӯдакҳои 16-17 солара ҳама намуди футболкаи остиндор, беостин меоем. 10 сомон, 10 сомон малютка. Ина, духтарако, воротникдор 10 сомон. Ина размерои одамои аллакай калон, подростковый система, размерои 54, 56 пӯшако, 10 сомон. Ина, духтарако, барои хона, барои занҳо ҳам хушрӯй, 10 сомон. Духтаро, биржачоям 10 сомон, ана ёрам 10 сомон, бе доставка. Подвал аз тарафи тилобозор, 11-ум дарвоза, таги лестницаи, духтаро, 10 сомон, 10 сомонӣ. Чуноне ки гуфтем, бе доставка. Мерседес 10 сомон. Бестар меравем, апа, камера кадесе, нағалтида камера. Ина 10 сомон, духтаро, бе доставка. 11-ум, 12-умаш туҳфа мешавад. Касе бисёр мехара, яъне якта дигараш туҳфа, худтон выбор мекунед, мегиред. Ина 10 сомон, духтаро, 10 сомон, 10 сомонӣ. Чӣ намуча нишон шум? Хайра, нишон додем, 10 сомон. Не, хада чӣ буд? Ин дигар 10 сомон, духтаро. Гучи 10 сомон, духтарако, шурӯгишона бинед, 10 сомон, бовар мекунед? Духтарако, хушрӯ футболкачара бинед, бовар мекунед, чорта мехарен, як сезоно мебурорен, 10 сомона. 10-та мехарен, дута туҳфа мегирен. Ин навистаҷоташон ҳар. Бале, 10-та мехарен, дута туҳфа мегирен, 10 сомон. Духтарако, нигоҳ кунед, материалошон хушрӯя, ҳама хебе, духтаро, 10 сомонӣ. На, духтаракишам бидай, платьюшка 10 сомон, бе доставка. Бозори Корвон, подвал, подвала, духтарако, аз тарафи тилобозор, 11-ум дарвоза. Ин 10 сомон нархи наво, бовар кунед, ё ки бес сом. Инеш просто саб сафеда. Акаҷон, навор кадесе. 10 сомон, ака, акао, харои азиз, 10 сомон футболка. Аз кӯдаки ҳамин таваллудшагӣ то кӯдакои, то кӯдак не, то мардакои калону занакои калона ҳама чи ҳаст, 10 сомон, духтаро. Ина биржачоям 10 сомон, духтаро, 10-та мехаред, дута туҳфа мегиред, 10 сомон. Биниш, бо духтараке хушрӯй истар меравед. Ина Адидас, духтарако, 10 сомон, мана 10 сомон. Бовар кунед, баъзе одам да 1000 сомон форма мехара, як сезон намебура. Ҳоз да 100 сомон мехарен, сезон намебурарен. 10 сомон, мана остин дарозаш, 10 сомонӣ. Ҳам духтарӣ дора, ҳам бачагӣ, 10 сомон. Бозори Корвон, 11-ум дарвоза, подвал, духтаро, ина 10 сомон. Чизе ки даҷа дида истодем, 10 сомон нишон медиҳем. Ма фикрам, 10 сомон. Ин моделои аввал нишон додем, мана 10 сомон, духтарако. Кӯлаке даҷа, духтарако, донаки не, мана 10 сомон. Ира бинед, хушрӯбиша, бовар мекунед, 10 сомон, доставка нест, духтаро, 10 сомон. Фақат аз наздик омада харидорӣ менамоед. Духтаракҳои хушрӯй, ана инҷа 11-ум дарвозаи тарафи тилобозор, ами 11-ум да медроем, лестница ҷош ҳам намоёни осона. Анами мағозада ҳама чи 10 сомона, духтарако. Публикатсиямона нишон метим, оли дар омада тамошо кунед, бинед, 10 сомон. Ҳоли одама камиша. Ма чанд бор омадам, хостум обзор кунам, дидем одам бисёрай, видео карда нашуд, баъд рафтам, духтаро. Ана дидем, одам кам шуда, омадам, обзор мекунам. Мақсад, то 50-60 одам, бовар кунед, ҷамъбаст мешавад. Я либосака мехаред, духтаро, бовар кунед, ҳами се футболкачаша мегирӣ, поли тобистона гӯё мебурора. Бовар кунед, нархо нархҳои дастраса, бе доставка. Суғора фаҳмондагим, биён, ай наздик дида харидорӣ кунем, бисёр хуб мешавад. Боварӣ дорам, ки пушаймон намешавем, модам раҳмат мефирсем. Я бинед, 10 сомон, духтаро, килоаки када рафтеса, 10 сомон. Духтаракҳои хушрӯ, футболкачаро бинед, Гучи, 10 сомон. И расцветка дора, ина 10 сомон. Ай кӯдаки 2-сола то кӯдакҳои синфи панҷ, шаша размер ҳаст, 10 сомон. Бовар кунед, хебе, качествошон беҳад хушрӯ. Ина 10 сомон. Дар публикатсия роҳа бисёр нишон додагим, напурсем гуфта, роҳшон ҳам хеле роҳи осоне. 10 сомон. Ина сурхам дорад, 10 сомон, кабутам дорад, духтарако, 10 сомон. Нархҳо, бовар кунед, беҳад нархҳои дастрасай, духтарако. Аҷоибот хушрӯ 10 сомонӣ. Ина 10 сомон. Ҳоз бо ма як чиз дигар шумо нишон метиҳем, духтаро. 10 сомон, 10 сомон, ҳама чи 10 сомон, 10 сомон, духтарако. Ина нигоҳ кунем. Баъд духтаро дар иҷа ҳастай. Двоечка гирем 20 сомон мешавад, расцветка дорад. Одиночка хоҳем гирем футболкачаша тоқа 10 сомон. Ина мехе двойка ҳам гирем беҳад хушрӯй. 20 сомон комплект мешавад, яъне касе 10 та харидорӣ мекунад, 11-ум 12-умаш тӯҳфаи духтарако. Плюс фақат тӯҳфа доранд. Ира бинем. Ина духтаракои хушрӯ 20 сомон. Двойка гирен агар 20 сомон, одиночка гирем брукчаша тоқа гирем 10 сомон. Не кабучам буда нишон дода будам ба хиёлам. Ранги сабзам духтарако хеле доранд двойка карда. Нигоҳ кунед духтарако. Не, агар брукчаша тоқа гири 10 сомон, двоечка карда гири 20 сомон. Нархи наво беҳад дастрас духтаро. Биёен аз наздик дида харидорӣ кунем, боварӣ дорам пушаймон намешавем духтарако. Ина 10 сомон. Ҳама чи 10 сомон, 10 сомон, 10 сомон, 10 сомон. Шаб то сара ман 10 сомон мегум. Ғайр аделни видео мекунем. Ина 10 сомон футболкача хебей тоза духтарако. Ина 10 сомон бришчако духтарако, 10 сомон. Бозори Корвон, подвал духтарако. Таги лесинсоа духтаро, 10 сомони. Пальчикои азиз, дар иҷа брижо ҳаста, брюк мегӯем, брижо мегӯем. Нигоҳ кунед, аз синфи як ҳаст духтаракои хушрӯ то мардакои калон, то акао додарора 20 сомон нархошон, бовар мекунед? Ҳами хеле нарх дар ягон ҷо дидагӣ, боварӣ дорум дидагӣ нестен. Лайк монед духтарако барои видеои арзонмон. Ира бин охи духтаро 20 сомон, ҳайрон мешавед. Майдошам як бор нишон тиҳем бинанд ки мақсад майдош чӣ намуда. Ина 20 сомон барои акаҳо додаро беҳад хушрӯ. Ина духтарако 20 сомон ки дуташа мехари як сезони, бовар кунем, сезони тирамоҳиро пол намебурӣ, тобистонам гӯем хато намекунам. Ина 20 сомон. Касе аз ино аз 10-15 та зиёд харидор мекунад, баъд тӯҳфа дорад, а? Ё якта, ё якта. Аю якта. 10 та мехаранд, 11-аш тӯҳфа. Касе аз ино 10 та мехарад духтарако, як дона тӯҳфа мегиранд 20 сомон. Бовар мекунед, нархҳо беҳад нархҳои дастрас. Ина расцветка дора, ҳамаш паласҳошон дигар дигара, чом сим мешад, сери мешад, сиёҳ мешад, хулоса 5-6 расцветка паласҳошон дигар дигар. Нархҳошон 20 сомон, 10 та мехаред, 11-умаш тӯҳфа мешавад духтарако. Биёен тезтарак гиред, аз 1 то синфи 11, аз 11 то мардакҳои калон духтарако. Тамоми намуди размерҳое дорам 20 сомон, 20 сомон. Иҷа ҳама намудаш 20 сомон. Ина 20 сомон духтарако. 11 дарвоза подвала гуфтем нишон додам. Як публикатсия дара роҳат нишон додагим. Футболкачо чанди? 10 сомон. Ҳа, 20 бахшиш. Ё 20 сомон футболка буда барои мардакҳои калон мешавад, яъне 20 сомон духтарако. 4-5 расцветка дора, ҳама расцветкаош беҳади бад хушрӯ духтаро. Ина 20 сомон. Ира бинед чӣ хел хушрӯакан. Дар хона гуфти ва гапо домашний форма беҳад фасонам 20 сомон. Бибин 20 сомон, 20 сомон. 10 та мехарен, 11-умаш тӯҳфа духтаро.